Акай бобоҷон, мо қарор дорем дар шаҳри Душанбе, Тоҷикистон даем на мошинчаи фурӯшӣ GL класс 500 2014 моҳи декабр. Ина вакруг як бор сёнкаш мекунам. 7 одамай 4.7 объёмшай 13 литр мехӯрад бензин. Ягон чӣ надора, 4 та баллони нав задмаш дар ҳамин Тоҷикистон пачка баллоно. Хадавоч ҳасташ созай, ягон айб надора. Моторш ягон айб надора. Ака номерои расискияй 7 миллион рубли урусиш мегум. Дар Тоҷикистонам ягон хонаам боша, агар маъқул шава алишакам мекунам. Ина мошинча хемиён дурунша як бор нишон метим. Ака дурунаш ина сидения массажник, обогрев, рул ҳамаш 100%. Дар парош хидаш мақсад мекашам, мепушадамош. Ина қафош, телевизорош ҳамаш кор мекунад. Унҷо 5 дискай. Инаи кожнияи салонаш, қафода бо як ду ҷои дига дора. 7 одамай. Ина ака кадои маъқул шава, ака номерома мемонам, занг бизанам. мо дар Тоҷикистонем нарх мекунем. ина мошин фарош ҳамаш кор мекунад, ягон айб надора. касе маъқулай биёяд, чизе проверка мекунад, чӣ коре мекунад, марҳамат. пневматикаи ҳамаш кор мекунад чотка, ягон айби зиёдтии лишнӣ надора.